ассалому алайкум дӯстони азиз подписчикои канали Авто ТВ. Ҳама каса созаи хубе. Ирӯз 25 ноябри соли 2023. ирӯза навор дорем Opel Astra F, Astra H, Vectra A, Toyota, Mercedes, Volkswagen, Nissan, Mazda. Ина мошин Mazda ранги 06. хулоса ваз 2107 Lacetti ва дигар мошино баҳри шумо. меҳнатҳоро қадр кунен, лайкотонро бизанен, тугмачаи зангуларо виса кунен, качествора 720 тамонен то занавора тамошо кунен. барои реклама имо WhatsApp хона, замин, квартира, аппарат, компютер, телефон боша, агар yoki комбайн, трактор хона боша, роҳи кунен рекламаш мекунен дар навори баъдна. ҳатман дар комментария нависен аз кадом маркаи мошина шумода маъқулай, мо меоем баъри шумо ҳамон мошина дар видеои баъдна навор мекунем, шумо тамошо мекунем. эълона сар мекунем, лайк бизанен, тамошо кунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границаи Москва Қазоқистон дорем, ҳамин бародарон акаи Меҳроб мошинои комфортни замонавӣ қад шумора граница бурда меоранд. 7 сола стажи корӣ доранд. дар WhatsAppшон метавонед занг занен ёки дар номерошон занг занен. аз номи канали мо иншоалло шуморо кортона боқӣ мерасонам. ваз 2107 дӯстон азиз, солаш 1999, айни ҳол дар бухтари Қурғонтепа қарор дорад. бо нархи 5500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сишоиш бензини холӣ дар кузов седан, краскаи сафед. дарча дар рӯи экран телефони компютер дисемачаст. нигоҳ кунем, ҳамақа дар дорад. мотор 07, коробкаш механика. харидори конкретни бошӣ меган биё бибинай пеш, дар сурат маълумай дардаш. далшиш ҳамроҳи соҳиби мошин муомила мекунем, маъқул шава агар омада мошина бихарен. бародарои тиктоки инстаграм, ҳамин наворда лайкҳоро бизанен, падилитса кунен. ай ҳаматон розием. касоне ки бо далши навораи моро тамошо кардан мехоҳанд, ҳаррӯза 10 дона 12 та мошинмо дар ютуб канал мемонем. далер офисиал дар ютуб поистен, ҳамин шапкаи сирх поёнгиш канали мои бародар азиз. ҳай кас дар маъқулаи маълумат дар саҳифаи ютуби мо гузарен, тамошо кунем. дуюм мошин дӯстон азиз, Opel Astra F. ростӣ бачаҳо буданд ки дар комментария хоҳиш кардан караванам кам навор кунем. солаш 1998, кузов универсал, дар Истаравшан қарор дорад. бо нархи 30,000 сомонӣ фурӯхта мешавад дӯстон азиз. сишоиш бензини газ, кузов универсал, объём мотори 1.6, коробкаш механика. ба тезӣ бояд мега мошина бифурӯшем. пул дар корай. ҳамин номерда занг занен, илтимос 989 16 30 36 да мақсад занг занен, илтимос кардан ки сум дар кораи вазъиятмон безеба мефурӯшем. ака ҳастаи касоне ки тамошо мекунанду намехаранд, не ки имконияти лайк мондан дорем бачаҳо. ҳамин лайкҳоро бизанен. ҳастаи нафаре ки мошин харанд, оно да чи ҳамин навор мерава, оно мегиранд мошина иншоалло. Assalamu alaikum hamvatanoni aziz. Birlikte gazdan yordam kunitum. Sen namitumam sen bas ikom dodam ham kap. İsne çözümünü mirsa. Mamlık transpası kosti maskara. Sinur solar yaktı bacağım. Orta sahibi binam yordam kunitum. هموطنم عزیز، من شهری اسفرا یاردم کنید. میخواهم که منم درست شدن، میخواهم منم یه آشغاله قرص حافظی بچه میدیدن، میخواهم دمزنی نمک. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. من میخوام که ام دخترم درست شد. هیچ نمیتونم که آینده درست کنم. من 3 سال بود همینجا تحفظ گشتیم آخری بیمار رو بشه هردم کنید.
هیچ نمیشد. اون هیچ درست کردن نتونستم. مجبور شدم که شما به تلفن کردم این درد دلم گم. یاردم کنید بیمال برای یاردم کنید. کیچقه از شما همه خواهش من همین دیگر نمیتونم اکنون همین مجبور شدم که همین با بروما تلفن کنم شما با 6 میلیون میپرسن. گفتن که 6 میلیون در کار. ما همه چیز ما فروختیم. 3 سال باز حرکت کردیم نمیشد. یاردم کنید. کارت خودم پرتویدم. علاج شود کارت خودم پرتویدم. من که نمبر کارت میتیم. یاردم کنید. نوم فامیلی مینومتون فامیلتونم کویه. کارتتون میبرم دیگه. غفور و زیب خون مرادم. ماشین نوبتی برادر عزیز اوپل استرا اش балечкои астраш лайкро бизанед. солаш 2008 айни ҳол дар кони бодом қарор дорад. бо нархи 63000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов универсал, краскаш бениҳоят тоза. даруни мошин кишоди камрасходи тоза бачо. авио мотори 1.6 литр 123456 километр пробегаш қайд кардагай. коробка передачи автоматика нест бачо, механика. савдо дар пешами астраш соли 2008. касоне ки харидор ҳастед дӯстон азиз ҳамон нафаро занг зананд беҳуда нороҳатшон накунед. састани мошин бениҳоят тоза хушокай. наворои мо шумо дар писанд боша агар лайкро бизанед дар комментария силкаи канали далер офисиал бачо даромада подписка кунед. мошини зур дар ҷо мемонед. мошини чорум Toyota Corolla солаш 2006 бародар азиз. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 75000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хечбек. хоб састани мошин хуб 4 та баллони 80-90%. мошин тозак штокай моториш 1.6 салон просто бомба бачо. коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камдилиш ёфти мошина биё бигӣ. расходш ҳамин ки бензин қатъӣ мегардад. ҳамин қар расход бачо. ай Corolla харои қызиқ бошен агар ҳамин рақамои 931 да занг занед. хеле мошинои зур фақат дар канали далер офисиал авто тв мешавад. лайкро бизанед, подписаться кунед бачо. ҳар рӯза навора шумо хабардор мешед. мошини навбатии Mazda i210607 нест бачо. Mazda 323 меган. солаш 1988 солае. айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 12000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хечбек, краскаи сафеди тозаи зури бадай. мошина полни молодёжни карагиян. мотор 1.5, коробкаш механика. дар ҳолати аъло қарор дорад. срочна зарура мега сум. ҳолати хуби техникӣ, ягон дард надорад. тонировка 4 моҳа, документ солона надорад. старт стоп мебошад. ин ҳамин қабачо документаш пусишага неки старт стоп айфтасан. ака 12000 сомон меган. хито медонед касе ки мехара. мошини навбатӣ Mercedes Benz ҳамин маркаш. солаш 1998 дар ёбон қарор дорад. бо нархи 69000 фурӯхта мешавад. баъдир азиз авио моторша д қайд кардан. коробкаша механика. ай краскаша дидестен. ака мошин бозор нест ки мо бурем дароша юкнем, капотша юкнем ёки пробегша пеш барем шуморо нишон медем. баъдир азиз дар расм ҳамин қадар маълумай. бензини холӣ қатъӣ ҳаракат мекунад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. элеганти тоза. яксола тонировка дора, яксола ҳуҷҷат дора. пусидагӣ надора. умуман ҳама ҷош
заводской ай худшай мошин фақат зури бадай ҳай мекунӣ мегарди. бародари азиз, касоне ки мехарен ҳамо одамо зангмон бизанен. ин ҳам маълумот. мошини навбатӣ бародари азиз, Nissan Premier солаш 1992. айни ҳол дар шаҳри нав қарор дорад, бо нархи 27000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов универсал, объем мотори 1.8, коробкаш механика, Nissan Premier D. мошин дар ҳолати хубай, 4 электропакет, люк ҳамаш кор мекунад, ҳуҷҷатҳо буд шидагиай, мошинча созай. хулоса биё ай пеш бин, боз савдо мекунем. бародаро, ба ҳамаи шумо як савол, касоне ки моро тамошо кардин, ҳамин навораи мо та 10000 мақсад просмотр мегирад, яке ҳамин 300-400 дона лайк зиёд намешавад. мақсад ҳамо 10000 одам ки тамошо мекунед, ҳамо одамое ки моро тамошо кардин, хуш ба ҳолтон. ҳамин сабаб дар чие ки лайкҳоро намезанед, навораи моро просто тамошо накунед бачаҳо. лайкҳоро бизанед, меҳнатҳоро қадр кунед. ай ҳамаи шумо пабрастки хоҳиш. бехафагӣ бачаҳо. мошини навбатӣ Nissan Maxima солаш 2004. айни ҳол дар душанбе қарор дорад, бо нархи 40000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 300000 пробег, коробкаш автоматика, кондитсионер дар ҳолати хуби техникияй кор мекунад, Bluetooth дорад. хоб, қафошта камера дорад, динамикош навай, хоб, химически ҳамаш хулоса бениҳоят мега қонуну қоида кардаги мошина. чанд қари таъриф кунем, фикр мекунем, дар таъриф меарзад. гуфтам хайр мақсад пешат кардан. нархша меган 40000. у тарафи маълумотша худотун дар ин рақамои 550 занг мезанен. албатта ки касоне ки харидори қызиқ ҳастен, аввал занг занен, номеро кор мекунем, не баъд рафта бихарем. мошини навбати яку Audi A6 солаш 1998 бо нархи 60000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, краскаи сафед, тозаи хушро, мотор 2.8 автоматика. Audi A6 дӯстон азиз. 4 баллони нав, кондитсионер кор мекунад, люк дорад, гази евро 4, салон кожа. хоб, ҳамин қадар маълумот бачаҳо. бо мега ки худаш дар сурат маълумай. камтарак мақсад мега сурата хира гирифтагем. ҳамин состояние хулоса. ягон ҷои мисол фанди фреб маълумота равон кардагӣ нестанд. ҳамин қа маълумоте ки мисол хондем шумода, ҳамияй бо худотон занг зад пирсем бардор азиз. мошини навбатӣ Opel Vectra A солаш 1993. айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад, бо нархи 29000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор 1.6, 41000 пробег, коробкаш механика, мошин зури зурай, моторш 100%, ходовой 100%, техосмотр то ноябри соли 2024 ҳастай. расход надорад, фақат газ азер мекунӣ мегарди. 4 чашкаш дурустай, радной, мотор тоза. ҳолати мошин бениҳоят мақсад зурайда 29000 сомонӣ фурӯхта мешавад. харидори қызиқ бошен, агар ҳамин рақамои 927 занг занен, оиди мошин маълумоти пираша бигирен, маъқул шава барен бихаренаш. лайкотона як бор дига мегӯям бачаҳо бизанен. ай ҳамаи шумо хоҳиш. мошини фурӯшии навбатӣ Opel Astra F солаш 1993. айни ҳол дар Истаравшан қарор дорад, бо нархи 26000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хетчбек, ҳай краскаша дестем бардорам, мотор 1.6 литр, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникияй. срочна фурӯшта мондем бо нархи 26000 сомонӣ. 1993 соли бардор азиз. касоне ки харидори анин қасин занг занен, навор ба охир мерасад дар ҷамъ. дар комментария ссилкаи канали
дар ин рафсалай дар ин подписатсия кунен. Ҳамаи шумо хоҳиш навурда лайкҳоро бизанен, падилитсия кунен то пага худованд ҳаматан нигаҳбон бошад. Боқӣ дар амони худовард азиз.